дар муассисаи давлатии осорхонаи ҷумҳуриявии таърихию кишваршиносӣ ба номи устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ ҳамоиши маърифатӣ дар мавзӯи таърихи матбуоти тоҷик баргузор шуд. Ҳамоишро мудири шӯъбаи муосири осорхона Саид Юнусӣ оғоз бахшида, иштирокчиёни онро ба муносибати рӯзи матбуоти тоҷик табрику муборакбод намуд. дар бораи таърихи матбуоти тоҷик директори осорхона Мақсуд Мизробзода сухан гуфт ва нақши матбуотро дар рушди ҷомеа хеле муҳим арзёбӣ кард. зимни ҳамоиш намояндагони васоити ахбори омма дар бораи таърих, ташаккул ва нақши матбуот ва расонаҳои электронӣ дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз ҷумла шаҳри Панҷакент андешаву мулоҳизоти хешро баён намуда ва ҳозиринро ба муносибати рӯзи матбуоти тоҷик шодбош гуфтанд. таъкид гардид, ки осорхонаи ба номи устод Абу Абдуллоҳи Рӯдакӣ дар шаҳри Панҷакент бо намояндагони васоити ахбори омма ҳамкориҳои худро ба роҳ монда ва чунин муносибат барои муаррифии таъриху тамаддуни халқи тоҷик ба ҷаҳониён хеле муҳим аст. гузориши Сабрина Акрам ва Вайс Мавҷон Холов.